Алейкум, бародарон, на Samsung Galaxy S20, нархиш 800 сомон. Ай мақсад ина S20 дуюм сорта, оригиналш нест, оригиналш ҳам дорем. Samsung Galaxy S20 ина нархиш 800 сомон, коробка заранигам ва чӣ дорам. Мақсад, телефон састаи зура, чиқолшам озӯй мекунам ина, бародарон. О, ака, Redmi Note 11 ака, 1900, пачка пачка ина. Redmi надори? Ана пишташ кам ака, шикастагия пиштакаш. Redmi ҳам дорам. Чанд шуд? Redmi на 64 дорам ва 32 Redmi айна. Ози шон тон ина Redmi 32 састаи зура, коробкаш. На 3000 сомона. Ичи? Redmi Note 9 ҳаич. 1400 ноль. Redmi 9S бигин, 9S ҳам зура ака. Телефон чанде? Чи? Хондагӣ? Не, S21 Ultra. И 1000 сомона дим сота. Арзонш кардам. Арзон, ака.